ҷаҳиши оперативии кормандони шӯъбаи минтақавии мубориза зидди ҷиноятҳои муташаккили вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд дар самти мусодираи воситаи нашадор боз як натиҷаеро ба даст оварда дар заминаи маҷмӯи коркардҳои оперативӣ 12 килои 235 грамм мухаддароти нафи афюнро аз маъмулиёти ғайриқонунӣ мусодира намуд. Чеҳраи 9 нафар сокинони ҷамоатҳои Халифа Ҳасан ва Саразми шаҳри Панҷакент дар ин ҳолати ҷиноятӣ бозтобӣ мекунад, ки мақомоти милитсия ба ҳаракатҳои ҷиноятии онҳо нуқта гузошт. Ҳар яке аз дастгиршудаҳо аз нашаҷалобӣ манфиатдор буда мақому мавқеи хосеро барои ба даст овардани даромади пулӣ дар ҳайати гурӯҳ иҷро намудааст. аз лаҳзаи дастгир намудани гумонбаршуда Узбеков Ғайбулло соли таваллудаш 1950 истихоматкунандаи ҷамоати деҳоти Саразми шаҳри Панҷакент қаблан бо ҷурми нашаҷалобӣ суд шудааст. Номбурда мақсад дошт 10 килограмм афюнро ба фурӯш барорад. Коркардҳои оперативӣ идома дода шуда боз 8 нафар ҳаммаслак ва шарикони ҷиноятиаш муайян шуданд. من 2000 سال سود شده بودم 200 قسم سی من 208 سال من برآمدم. тавре дар рафти чорабиниҳои тафтишотию оперативӣ ошкор гардид. 10 килограмм воситаи нашадори нави афюн ба сарчашмаҳои паҳнкунанда Шарвандон Хушвақтов Қаҳрамон Исломқулович соли таваллудаш 1981, истихоматкунандаи ҷамоати деҳотӣ Халифа Ҳасан ва Узбеков Абдувалӣ Файзуллоевич соли таваллудаш 1979, сокини ҷамоати деҳоти Саразми шаҳри Панҷакент тааллуқ дошта бо гирифтани маълумот дар хусуси он ки ҳаммаслаки онҳо дастгир шудааст, гумонбарон аз мақомоти тафтишотӣ пинҳон шуда бо маслиҳати пешакӣ дар якҷоягӣ бо аъзоёни дигари гурӯҳи нашаҷалоб Шарвандон Ғаффоров Олим Облуқулович, Суюшев Нурулло Умарқулович соли таваллудашон 1982 ва Хуҷамқулов Абдувалӣ Шодиевич соли таваллудаш 1971 истихоматкунандагони ҷамоати деҳоти Халифа Ҳасани шаҳри Панҷакент бо пешниҳоди пора ба андозаи $40,000 ба кормандони масъули шӯъбаи минтақавии мубориза зидди ҷиноятҳои муташаккили вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд мехоҳанд аз ҷавобгарии ҷиноятӣ озод бошанд. кӯшиши додани пора ба он хотир буд, ки кормандони милитсия ҳолати ҷиноятиро жарфтар таҳқиқу тафтиш набаранд, то ин ки дигар шарикони ҷиноятӣ дар озодӣ бимонанд. дар ҳудуди шаҳри Панҷакент 3 нафар ҳаммаслак Шарвандон Ғайбулло Узбеков, Нурулло Суюшев ва Абдувалӣ Хуҷамқулов ҳангоми додани $32,000 ва $70,000 сомонӣ ба сифати пора дастгир карда мешаванд. 2006 ҳамин кор ба машғул будам. баъд ҳаҷ ба рафта омада бас карда будам. Уна 1 сол шуда ҳамин кор бо қӯш шуда даст ба ғалтидам. дар идомаи ҳаракатҳои оперативию тафтишотӣ чеҳраи сарчашмаи асосӣ Шарванд Холов Собир Файзуллоевич соли таваллудаш 1971 ошкор гардид, ки 10 килограмм афюн аз дасти ӯ ба маъмулиёт бароварда шудааст ва ҳамчунин зимни аз назаргузаронии ҳавлии истиқоматиаш воқеъ дар шаҳри Панҷакент кӯчаи Навобод бо 3 адад бастаи воситаи нашадор дарёфт гардид, ки нави афюн буда вазни он 2 килои 235 граммро ташкил медиҳад. кӯли 4-5 сол аст ки ҳамин кори маводи мухаддир ки машғулам. чӣ даромад, чӣ фоида дидед? ҳай мошин гирифтам, хона порни вақтам ремонт кардам. расходи мисол оилем ба мисол чӣ мерад, чӣ мемонад, ҳамин чизҳои расход кардам. дар маҷмӯъ бо ошкор гардидани ҷинояти мазкур аз маъмулиёти ғайриқонунӣ 12 килои 235 грамм афюн мусодира шуда 9 нафар гумонбаршудаи аз 37 то 73 сола ҳайати гурӯҳи ҷиноятиро пурра мекунад.